моҳи рамазон фаро расид ва тахфифҳои худро софсавдо баҳри шумо пешкаш мекунад. маҳсулотҳои софсавдо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риш, нез кардани доғҳои пӯсти бадан, хароб ва фарбеҳ кардан кӯмак мекунад. ҳама маҳсулотҳои софсавдо аз гиёҳҳои табиӣ омода карда шудааст. доставка дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург бе пул. рақамҳо барои фармоиш дар рӯи экран. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. мавзӯи имрӯзаи мо барои чӣ блогерҳо муҳоҷироро ёрдам намекунанд. сабаби дар ин мавзӯъ гап задан дар ин буд ки рӯзҳои охир дар ютуби тоҷикӣ наворҳое баромада истоданд ки дар онҳо на он қадар суханҳои хуб дида мешавад. бояд якчандтои онҳоро дида баъдан мавзӯъро идома медиҳем. аз шумо узри зиёд мепурсем барои суханҳои онҳо. тамоми блогерит кадимет боше набоше барои ҳамат мегӯям. нами чанд там блогер даст инам тоҷико ҳама блогерҳо фаҳмидем. имрӯз дар ҷои блогерои тоҷик дар ҷои имрӯз ки хаб хомӯши мирдагие барои чия ки имрӯз як ҷо намешав як картана муне кинев сум ҷамъ кине ай тоҷикистон ай дигар ҷо бай мо бачаҳои муҳоҷира роҳӣ кине барои чӣ намекунем? ин абрашина барои мардуми тоҷикистон мардуми дар ҳудуди тоҷикистон буда ва мардуме ки берун ай карантинанд. бародарое ки дар федератсияи россия ғариб ҳастанд ӯ дар хона иштагиан ӯ кор кардан наметавонанд. аз ҳамин сабаб онҳо ба кӯмаки мову шумо ниёз доранд. муҳоҷирои мо дар карантин дар россия ҳозир риз кардаган ҳамун ниёз ба кӯмаки мо доранд. касе дар тоҷикистон ай нами рақамҳои бабилонда метавонен барои мардуми ғарибе ки дар федератсияи русия ҳастанд биё мо якҷоя шуда аз як гиребон сар барорему ба бародарони худ кӯмак кунем. ҳамаи шумо эҳтиромона шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон ки то имрӯз хайри муҳоҷироро медиден. хуб хотиррасон шудем ва биёед дилу ҷигари ин мавзӯъро мекувем. ягон каса ганда накарда тарафҳои плюс ва минуса гап мезанем. чӣ хеле мегӯянд тангара ҳар ду тараф шадидан дар кор. сабаби баромадани ин наворҳоро гуфтан шарт нест, чунки аз рӯи суханҳои онҳо аллакай маълум аст. шумо дар тоҷикистон мебурде бай бевазанакуро хуна рост мекарде. имрӯз барои чия ки ҳар як муҳоҷир зори я сумай я тайто намехеза ёрдам намекуне. нигаҳбон боше бачаҳои ғариб ба парвардигор ғама набинад. насиб мекунад ки соҳиби хонаи асосии хитон мешем да. яъне соҳиби хона ин ахар худованд дуои шуморо мустаҷоб кард ва имрӯз ва ман айноми худам айноми тамоми тамошобинони шуморо табрик мекунам хоҳаҷон ки нигаҳбон боше бачаҳои ғариб ба парвардигор. то андозае ки мо медонем ва фаҳмидем дар вақташ ин яка барои ягон нафар дар картаи кадом блогере пул партофта ки хайр кунанд. ин чиза тамоми мусалмон медонад ки хайр карда фарду рӯзи қиёмат хиди хайркунанда мукофотша мегирад. яъне аз инҷа маълум мешавад ки пуле ки ба кадом блогере равон карда шид барои блогер не барои қиёмати хиди ҳамун шахс буд. инҷа дастгирӣ барои блогер набуд, танҳо обод кардани қиёмати ҳамун хиди хайркунанда буд. баъдан хайре ки кадом вақте карда шид шарт нест дар байни мардум ба ҳақорат гап задан ки ман хайр карда будам. аз ҳама наворе ки бисёртар панҷ шуда буд ин буд. ку биёин ята дистана дистмона бигирен айдиso майчи намеоя. бори дигар узр бародаро барои суханҳои бади ин нафар дар ин моҳи муборак. ин яка ҳамаи блогерора мега ки айдастон ҳичи намея. бале ака дуруст қайд кардаин айдасти блогеро ҳичи намея. барои чӣ? барое ки блогерорам албатта ки ҳамаш не. барое ки блогерорам на он қадар шароити хуби зиндагӣ доранд ва агар $1000 партоянд албатта як хелеш то ҳол иқа пула надидай. агар ҳамин қадари пул партоянд ин мушкилӣ ба ин қадар пул ҳал ношавандаай. танҳо дуо кардан ва аз худованд шифо ва роҳи наҷоту роҳи осонро талаб кардан. иншаалло ҳамаи ин мушкилиҳо гузарандаай ва худо хоҳад боз ҳамааш мегузарад. видео карда аз блогерон неву болои ҷойнамоз аз худованд кӯмак талаб кунем. иншаалло ки ба хубӣ ҳамаи ин паси сар мешавад. ин мушкилиҳову ин касалиҳо на танҳо бар сари мо балки дар тамоми дунё ҳаст. ҳатто дар баъзе давлатҳои пешрафта ин офатро идора карда натавониста истодаанд. албатта ки ҳамаи ин гузаранда аст ва хуб мешавад ки ба ҳар хел суханҳо гӯш накарда бо қаҳру ғазаб хулоса бароварда гап назанем. як наворро мехоҳем шумо бубинед ва баъдан идома диҳем. Но пока ситуация крайне печальная. У нас 3 основные диаспоры. 3. Это Таджикистан, Узбекистан и Киргизия. Граждане Таджикистана
скажем так, они более склонны к формированию каких-то вертикалей власти. Есть какие-то лидеры, с ними можно вести диалог. И там ситуация еще полегче. Их примерно там, если, опять же, я привык же федеральными категориями, да, там 700, 800, 900 тысяч, у нас есть граждан Таджикистана. Примерно столько же граждан Киргизии. Лидеров нет. Вообще не с кем разговаривать. То есть нет человека, который мог бы вывести за собой даже там 2-3 тысячи человек и как-то их организовать, там что-то помочь, какое-то волонтерское движение, какая-то помощь. Ничего нет. А узбеков у нас 2 миллиона. И там еще больше нет. Там есть пара аферистов, которые кричат, что мы лидеры, но там один кинул РДН на 20 миллионов, там суд проиграл, другой просто балабол. И это огромная проблема, что миллионы людей, миллионы. بعد شنیدن چنین سخنها به نهایت خوشحال میشوی که در چنین روزها مردم ما دستگیر یکدیگر شده ایستادند و حرکت کرده ایستادند که کمی هم باشد مشکل یکدیگر را حل کنند. در سوالی برای چه بلاگر و مهاجرا را یاردم نمیکنند گفتنی ایم که این سوال را شاید شخصا ندیدند که این اوارها را ندیده باشند که بلاگران و ولنتیران و دیگر شخصیت ها شب و روز در کمک مردم هستند. قریب تمام بلاگران، رپران، سراینده ها و دیگر شخصیت های مشهور ویدیو کرده برای خوراک پول جمع کردند. در اینستاگرام امروز ها میبینیم که بلاگران پست مانده برای کسی خوراک، برای کسی جای خواب میکوبند. این چیزهایی است که از دست بلاگران میآید، یعنی نفری که با مردم زیاد کار میکند و نزدیک است. بلاگر شده انسان نمیتواند که ولشبنیک باشد. برای همین برادرها بیاید در این ماه شریف رمضان دل یکدیگر را نرنجانیم و حرکت کنیم که بی اساس به کوچه ها نبراییم و سلامتی خود را احتیاط کنیم تا اینکه نزدیکان خود را بیمار نکنیم. اگر یگان سخنی ناجا زده باشیم عذر زیاد میپرسیم. مقصد کردن این ویدیو در آن بود که همدیگر فهمی باشد و بین دیگر ملت ها ملت خود را بی‌عبرو نکنیم. هر کجای باشید خداوند نگهبان هر یک تای شما باشد. با شما سرول سلامتی و صبر و طاقت خواهانیم. خداوند نگهبان هر یک تای شما تا برنامه آینده.